ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футбол. гузориши мустақими мо аз ҷараёни бозии навбатӣ дар Лигаи Олӣ пешниҳоди шумо мешавад ва дидори аввалине ки дар доираи рақобатҳои даври 11 ба нақша гирифта шудааст, ин бо иштироки дастаҳои Хуҷанди Хуҷанд ва Барқчии шаҳри Ҳисор аст. бозӣ дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд барпо мегардад ва ҷои ёдоварист ки ҳамаи бозиҳои даври 11 Лигаи Олӣ футболи кишвар ки мебоист аслан дар охири моҳи май аввали моҳи июн баргузор шаванд ба рӯзҳои 25-28 апрел гузаронида шуданд бо дархосте ки истоди мураббиёни тими миллии футболи кишвар бо роҳбарии Гела Шекеладзе доштанд барои беҳтар тайёр кардани тими миллии кишвар барои рақобати даври дуюми марҳилаи интихобӣ ба ҷоми Осиё 2027 зидди Филиппин. ин тағйирот аз сӯи Лигаи футболи Тоҷикистон рӯи даст гирифта шуд ва бозиҳо тавре гуфтем шуруъ аз имрӯз баргузор мешаванд. имрӯз танҳо як бозӣ моро дар пеш интизор аст. ин дидори дастаҳои Хуҷанд ва Барқчӣ мебошад ки болотар гуфтем дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд барпо мешавад. ҳайатҳои ҳар дастаро шумо дида истодед. ман баъд аз чанд лаҳза пуррагӣ ҳайатҳои ҳар дастаро барои шумо хоҳам гуфт ва тарҳи ҷойгиршавии футболбозони ин ду даста ҳам барои мову шумо инҷо пешниҳод карда мешавад. дастаи Хуҷанд баъд аз нокомиҳое ки дар аввали мусобиқа дошт дар моҳи март, се бохти пайдарҳам, баъдан тавонист се пирӯзии бобарору хуберо ба қайд гирад, яъне дар се бозии баъди онҳо пайваста камёб шуданд ва инак дар ҷадвали умумии мусобиқа шогирдони Рустам Хоҷаев қабл аз оғози рақобатҳои даври мазкур дар зинаи чорум қарор доранд. онҳо 9 имтиёз ба даст оварданд ва хело натиҷаҳо ҳам беҳтар шуданд. бозии даста низ албатта рӯ ба беҳбудӣ овардааст. дастаи Барқчӣ оғози мавсимро хуб шурӯъ кард, вале тавре мо дида истодаем дар бозии охир андаке пасравӣ ҳаст. ба ҳар ҳол лек дастаи шаҳри Ҳисор ҳам аз Хуҷанд тафовути калони имтиёзӣ надорад. онҳо 8 имтиёз ҷамъ оварданд дар зинаи ҳафтуми ҷадвали мусобиқа. танҳо аз ҳисоби нишондиҳандаҳои иловагӣ онҳо ҳоло аз Эсхатову дастаи Артиш қафо мемонанд дар ҷадвал. вагарна Эсхата, Артиш, Барқчӣ ва Регартадаз 4 дастае ҳастанд ки баробар 8 имтиёзӣ доранд. хуб, ҳама чиз барои оғози рақобати имрӯза дӯстони гиромӣ тайёр аст ва мо садои уштаки довари марказ Насрулло Кабировро интизор ҳастем то ин ки ӯ бо баланд кардани садои уштаки худ рақобати мазкурро барои мову шумо расман оғоз бахшад. хуб, вақтам фаро расид дӯстони гиромӣ. инак садои уштаки довар баланд мешавад ва бозиро футболбозони дастаи Хуҷанд аз маркази майдон шурӯъ карданд. биёед акнун ба ҳайатҳои аввалияи ҳар ду даста таваҷҷӯҳи шуморо ман ҷалб кунам. нахуст аз дастаи мизбон дастаи Хуҷанд оғоз мекунем. дар хати дарвоза рақами 29 Далерҷон Баротов, футболбозоне ки дар хати дифоъ бозӣ мекунанд. рақами 4 Парвиз Боқиев, рақами 5 Фирдавс Абдусалимов, рақами 6 капитани даста Давронҷон Эргашев, рақами 2 Фахриддин Аҳтамов, рақами 23 Фирӯз Қараев. бозигарони хати ним муҳофиза Шуҳрат Элмуродов, рақами 8, рақами 30 Шуҳратҷон Шоҳназаров, рақами 17 Исломҷон Тошпулотов ва ҳамчунин дар ҷараёни ин бозӣ ду ҳамлагар инҳо рақами 97 Сергей Сканян ва рақами 7 Артём Сердюк ҳастанд. сармураббӣ Рустам Хоҷаев. тарҳи умумии ҷойгиршавӣ 4-4-2 ва ё ин ки метавонад 4-5-1 ҳам бошад. боз ҳам мо дар давоми дақиқаҳои баъдӣ хоҳем дид. ҳолате ки қоидаи бозӣ вайрон шуд аз сӯи Фирдавс Абдусалимов мо шумо такроран дидем. ҳоло аз вазъияти стандартӣ ҳоло хоҳем дид ки чӣ гуна футболбозони дастаи Барқчӣ аз имконияти худ истифода мебаранд. ҷовидон Хушвақтов ки имрӯз бо дастбанди капитанӣ ҳамдастаашро ба майдон баровардааст, тайёр аст то ин ки тӯбро ба бозӣ дарорад. ирсоли тӯб аз сӯи ӯ
ва дар ин ҳолат мубориза давом дорад. Меҳрон Мадаминов барои ҳамдастояш зарбаи кунҷӣ кор кард. дастаи барқчӣ фаъолона бозии имрӯзаро оғоз мекунад. Азизбек Далиев ирсоли тӯбро мебинем. партофти тӯб ба кунҷи наздики дарвоза буд. инҷо акнун имконият барои Ҷовидон, аммо зарбаи зодаи Хушвақтов тавре мебинед хато меравад. Куае Готсон дар хати дарвозаи дастаи барқчӣ аст. рақами 27 футболбозони хати дифоъ, рақами 2 Саид Исроил Саидов, рақами 6 Муҳаммад Камол, рақами 13 Этене Онана Жайрус Ландри, рақами 9 Меҳрон Мадаминов. аслан Меҳрон ҳамлагар аст, вале таи чанд бозии охир тавре мо мебинем ӯ дар канори хати дифоъ бозӣ мекунад. Ним муҳофизатгарон рақами 14 Мусо Қаҳоров, рақами 3 Раҳматчор Раҳматзода, рақами 49 Боатенг Фримпонг, рақами 10 Азизбек Далиев ва ҳамчунин як ним муҳофизатгари дигар капитани даста рақами 8 Ҷовидон Хушвақтов. зарбаи навбатӣ ҳам баланду ноаниқ буд. ҳамлагари ягона рақами 11 Фредрик Асанте. сармураббии даста Алифбек Беромов. тари ҷойгиршавӣ дар маҷмӯъ ба ин тартиб метавонем бигӯем 4-5-1 аст. дӯстони гиромӣ, ҳарчанд дар мавқеъгирии умумии футболбозони дастаи барқчӣ барои мо тари ҷойгиршавии онҳоро 4-4-2 пешниҳод карданд. гурӯҳи доварон дар ҷараёни бозии имрӯза бо роҳбарии Насрулло Кабиров аз шаҳри Норак кор мекунанд. ба ӯ дар канорҳо Акмал Буриев аз шаҳри Турсунзода ва Хусрави Сидиқзод аз Душанбе кӯмак мекунанд. довари эҳтиётӣ Абдулло Давлатов аз ноҳияи шаҳри Нав аст. дар ҳуҷраи вар Саёҷон Зайниддинов аз Душанбе, ёварони ӯ Вафо Қараев ноҳияи шаҳри Нав ва Зуҳал Хуҷаназарова шаҳри Душанбе мебошанд. нозири доварон Рустам Абдуллоев аз шаҳри Душанбе ва комиссари бозии Суҳроб Қаландаров аз шаҳри Душанбе ҳастанд. фирӯз Қараев пас ба канори рост. Фахриддин Аҳтамов инҷо талош карда истодааст, аммо натавонист дар кӯшиши аввал пас диҳад. аз аут тӯбро ба фирӯз Қараев равон кард ва ирсоли баъдӣ аз сӯи фирӯз бошад, натиҷа надод. дастаи Хуҷанд дар бозии даври гузашта дар сафар тавонист ки муқобили Ҳулбук пирӯзӣ ба даст орад. бозӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб баргузор шуд. 2-1 футболбозони соҳили Рудисир пирӯзӣ ба даст оварданд ва дар ҳамон бозӣ як чизи нигаронкунандаи асосӣ дар дастаи Хуҷанд ин корти сурх гирифтани Девид Маутор буд ва аллакай дар ҷаласаи навбатии кумитаи интизомии федератсияи футболи Тоҷикистон ҳолати ба вуҷуд омада баррасӣ шуд. Девид Мауторро барои гӯем 4 бозӣ аз ишок дар рақобатҳои Лигаи Олӣ маҳрум карданд ва ҳамчунин 500 сомонӣ ҷарима ҳам нисбати ӯ таъин карда шуд. тавре дар суратҷаласа ё протоколи ҳамон бозӣ навишта шудааст. ӯро ба хотири дашном додан ба довар ва гуфтани суханҳои қабеҳ нисбати шахси расмии бозӣ ба чунин ҷазо албатта нисбати ӯ раво донистанд чунин ҷазоро ва Девид Маутор акнун дар бозиҳои баъдӣ иштирок намекунад. аммо ин ҳолат бояд боиси нигаронӣ бошад. ба чӣ хотир? ба он хотир ки шуруъ аз оғози мавсими ҷорӣ ин аллакай чорумин футболбози дастаи Хуҷанд аст ки корти сурх мегирад. қаблан Даврон Эргашев, ҳамчунин Пол Камолафе ва футболбози рус Артём Сердюк кортҳои сурх гирифта буданд. ҳар кадоме аз онҳо албатта барои дубозигӣ аз рафти иштирок дар рақобатҳои Лигаи Олӣ маҳрум шуда буданд. аммо ҷазои татбиқ шуда нисбати Девид Маутор хело ҳам сахт буд, чунки бе ин намешавад. вақтои охир дар бозиҳои Лигаи Олӣ тавре мушоҳидаҳо нишон медиҳад албатта аз сӯи бисёре аз футболбозон беинтизомӣ нисбат ба доварон
дида мешавад. ҳолате ки Давронҷон Эргашев қоидаи бозиро вайрон кард, мо шумо онро дида истодем, албатта бо истифода аз дасти худ дар ҳолати қаблӣ тавре дида мешавад. зидди бозигари ҳариф Мусо Қаҳоров ӯ қоидаи бозиро вайрон карда буд, аммо чун довар қоидаи вайронкуниро ба эътибор нагирифт, вале баъдан дар саҳнаи такрорӣ мо дидем ки ҳамонҷо воқеан ҳам қоидаи бозӣ вайрон шудааст. Давид Маутор дар рафти бозӣ бо дастаи Ҳулбук тавониста буд ки як голро ба ҳадаф расонад. Аввал ӯ ҳисобро кушод, баъдан Хайриддин Турахонов аз ҳайати дастаи Ҳулбук ҳисобро баробар кард, аммо дар нимаи дуюми рақобат ба ҳар ҳол футболбозони дастаи Хуҷанд тавонистанд ба ғалаба ноил шаванд. Пол Камолафе ки аз ҳайати эҳтиётӣ ба майдон баромад, дар дақиқаи 74 гол зад. ва Хуҷанд ҳарчанд як нафар кам буд баъд аз дақиқаи 68, аммо баъд аз задани голи Пол Камолафе пирӯзиро нигоҳ дошт. Дар гол албатта нақши Сергей Сканян бениҳоят калон буд. аз канори чап гузариши ӯ баъдан аз ду футболбози ҳариф гузаштану ирсоли хатарнок ба дохили ҷаримагоҳ аз сӯи ин футболбоз самар овард ва мо тавре дидем Хуҷанд 2-1 Ҳулбукро дар сафар мағлуб кард. партофти ту ба канори рост, инҷо ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Барқчиро мебинем. вазъияти хатарнок метавонад ба миён ояд, зарба иҷро шуд ва довар пеналти ишора мекунад. довар пеналти ишора мекунад барои ин ҳолате ки ту ба дасти футболбози дастаи Хуҷанд расид. Насрулло Кабиров ба нуқтаи иҷрои зарбаи пеналти ишора карда истодааст. вале ҳамзамон бо ин чунин ба назар мерасад ки дар ҳуҷраи видеодоварон инҷо масъулине ки ҳастанд бо ӯ суҳбат карда истоданд ва мо шумо як бори дигар мебинем туп ба дасти дифогар Парвиз Боқиев расидааст. зарбаи бениҳоят қавӣ аз сӯи Фредрик Асанте. таваҷҷӯҳ кунед, ана ҳаминҷо бале дида мешавад ки туп ба даст расидааст ва пеналти таъин шуд. аз саҳнаҳои такрорӣ ҳам мо шумо дидем ва амин шудем ки воқеан ҳам қарори баровардаи довар дуруст буд ва пеналти инак тасдиқ мешавад. барои иҷрои пеналти бошад тавре мо дида истодаем. бозигаре меояд ки дар ин мавсим аллакай 2 дафъа тавонистааст бо истифода аз пеналти гол занад. Азизбек Далиев дар маҷмӯъ дар ҳисоби худ 3 гол дорад ва 2 тоаш аз пеналти буд. муқобили ӯ дарвозабони ҳариф Далерҷон Баротов. хуб дар мавриди пеналти ба фикрам шубҳа нест, аммо ҳолате ки пас ба футболбози дастаи Барқчӣ дар канори рост буд, ҳамон ҷоро ба фикрам зиёдтар дида истоданд ки офсайд буд ё на. тавре гуфтем маҳз ҳамон ҳолате ки ишора шуд онро аслан дида баромада истоданд. агар имкон бошад барои мо бевосита ҷараёни ҳуҷуми футболбозони дастаи Барқчӣ такроран пешниҳод шавад, онҷо мо шумо хоҳем дид ки офсайд буд ё на. расиши туп ба даст ҷои баҳсу мунозира надорад ва бале тасдиқ мешавад ки офсайд ҳам нест. дӯстони гиромӣ, инак
яке аз лаҳзаҳои ҳассос дар оғози бозии имрӯза. Пеналти таъин шуд, зарбаро мебинем ва бисёр ҳам бо боварӣ зарбаи худро иҷро мекунад Азизбек Далиев. собиқ футболбози дастаи Хуҷанд аст Азизбек Далиев. албатта дар ҷараёни мавсими 2023 дар ҳайати ин тим ҳунарнамоӣ мекард ва ҳамчунин ибтидои мавсими 2024 агар хато накунам ӯ дар ҳайати дастаи Хуҷанд буд. нимаи аввалро дар ҳайати ин даста гузаронд ва дар нимаи дуюм ба ҳайати дастаи Барқчӣ пайваст. инак ин футболбоз ки аслан дастпарвари мактаби футболи шаҳри Турсунзода мебошад, ҳоло яке аз бозигарони ҷавоне аст ки хело нишондиҳандаҳои хуби оморӣ дорад ва лакай дар ҷараёни 7 даври рақобатҳо ӯ дар ҳисоби худ 4 гол ба қайд гирифтааст. тавре мо болотар дидем сармураббии дастаи Хуҷанд Рустам Хоҷаев аз он норозӣ буд ки шогирдонаш сари вақт ва бо нигоҳ доштани хатти муайяншуда, яъне ба истлоҳ ҳамон линия, якҷо ҳаракат намекарданд, ҳамоҳанг набуданд ҳангоми баргашт ба қафо ба хатти дифои худ. Фирдавс Абдусалимов, Шӯҳрат Элмуродов, ирсоли ту ба сӯи ӯ на он қадар хуб. ҷойдодарист ки имрӯз дар ҳайати дастаи Хуҷанд бори аввал шурӯъ аз ибтидои ин мавсим Шӯҳрат Элмуродов аз дақиқаҳои аввал ба майдон баромадааст. футболбози бисёр хуб аст, бозигаре ки дар миёнаи майдон ҳунарнамоӣ мекунад. инҷо афтиши бозигари дастаи Хуҷандро дидем, аммо бе қоидавайронкунӣ дар ҳамон ҳолат ӯ ба замин афтид ва дар ҳайати дастаи Хуҷанд назар ба бозие ки бо ҳулбук буд мо дар маҷмӯъ ду тағйиротро дида истодаем. инҷо офсайдро ба эътибор гирифтанд. Дэвид Маутор ва Боҳирҷон Сангинбоев дар ҳайати асосӣ нестанд. набудани Дэвид албатта барои мо фаҳмост бо кадом сабаб. Боҳирҷон бошад дар курси бозигарони эҳтиётӣ имрӯз рақобатро шурӯъ кард ва суръати баланди ӯ мумкин дар нимаи дуюм ба сармураббӣ лозим мешавад. ба ҷои онҳо Шӯҳрат Элмуродов ва Фирӯз Қараев имрӯз аз дақиқаҳои аввал ба майдон баромаданд. агар Шӯҳрат имрӯз аз дақиқаҳои аввал бори якум дар мавсими кунунӣ ба майдон баромада бошад, ӯ дар ду бозии қаблӣ аз ҳайати эҳтиётӣ вориди майдон шуд, аз ҷумла дар бозии бо Эсхата дар даври панҷум бори аввал дар мавсими кунунӣ ӯро мо бо пироҳанҳои дастаи Хуҷанд дидем. пас Фирӯз Қараев дар оғози мавсим дар ҳайати аввалия буд, аммо баъдан аз ҳайати асосӣ берун шуд, вале акнун дар ин бозӣ истодӣ мураббиён ба ӯ имкон медиҳанд то дар ҳайати аввалия ҳунарнамоӣ кунад. дастаи Хуҷанд акнун ташаббусу тараддуди майдондориро ба дасти худ мегирад ва зиёдтар онҳо кӯшиш карда истоданд ки ҳуҷумҳои худро роҳандозӣ кунанд. дар ин байн Барқчӣ бештар ба аксул ҳуҷум такя карда ҳаракат мекунад ки ҳуҷумҳои худро ба роҳ монанд. боз як ирсоли дигар аз масофаи дур, ин аслан то ҷои ба зарба ҳам монанд буд дӯстони гиромӣ ва тӯб бо ҳамин аз майдон берун мешавад. дастаи Барқчӣ дар бозии даври гузаштаи худ муқобили Истиқлол ҳунарнамоӣ кард. хело бозии хубам буд аз сӯи шогирдони Алифбек Беромов, аммо онҳо мағлуб шуданд. як хато дар дақиқаи 55-уми бозӣ ҳангоми баромадан аз мавқеи худ вақте ба иштибоҳ роҳ дод дарвозабон Куае Готсон боис бар он шуд ки Ҷошуа Акпуҷе ба дарвозаи дастаи Барқчӣ гол занад ва бо ҳамин Истиқлол 1-0 ғалабаро нигоҳ дошт.
ҳаракати бисёр зебои ҷовидон хушвақтов барои мо такроран нишон дода мешавад. ҷои ёдоварист ки дар ҳайати дастаи барқчӣ ҳам назар ба он гурӯҳи футболбозони ҳайати аввалие ки зидди Истиқлол ба майдон баромада буданд тағйирот ҳаст. дифогари марказӣ Баракатулло Неъматуллозода бинобар сабаби он ки дар рафти бозӣ осеб гирифта буд ҳоло ба пуррагӣ тайёр нашудааст ва имрӯз мо ӯро дар майдон аз дақиқаи аввал намебинем. ман дар ҳайати эҳтиётӣ низ номунасаби ӯ дида намешавад. хуб ба майдон баромад аз дақиқаи аввал ба ҷои ӯ Саид Исроил Саидов. дигар тағйирот дар ҳайати дастаи барқчӣ нест. танҳо як нафар иваз шудааст назар ба бозие ки ҳафтаи гузашта футболбозони шаҳри Ҳисор доштанд. инҷо андаке тавре мебинед пасе ки ба қафо буд нигарон кард дифогари марказии дастаи хуҷандро дастаи барқчиро мазарат, чунки ту аз паҳлӯи ӯ гузашт, вале баъдан ӯ боварӣ ҳосил кард ки дарвозабон метавонад ҳамон ҳолатро бе мушкилӣ бартараф намояд. хело хуб, аз ин вазъияти мушкил берун мешаванд бозигарони дастаи хуҷанд. Абдусалимов ба канори чап пас медиҳад ва дар идомаи ин ҳамла тавре мо дидем Сергей Сканян як паси хато дод ки ин боиси қатъ шудани ҳуҷуми бозигарони дастаи мизбон шуд. вайроншудани қоидаи бозӣ дар ин ҳолат дида мешавад. иштибоҳи дифогари дастаи барқчиро мо шумо дидем. Саид Исроил Саидов ба хато роҳ дод ва вазъияти стандартӣ бо иштироки бозигарони дастаи мизбон. Фирӯз Қараев дар назди тӯб. хуб, ҳама чиз тайёр аст. довар ҳам иҷозат медиҳад. ирсоли тӯбро дидем, аммо на он қадар партофти хуб. боз ҳам тӯб ба назди Фирӯз Қараев омад ва зарбаи бо пои чап задаи Фирӯз инҷо хело баланду ноаниқ буд. мавсими гузашта дар ду бозие ки байни ҳам доштанд, Хуҷанд тавонист барқчиро шикаст диҳад. маслан барқчӣ дар ҳар ду бозӣ ба дарвозаи онҳо гол назада буд. бори охир дастаи барқчӣ ба дарвозаи Хуҷанд дар мавсими 2018 рӯзи 29 июл гол зада буд. ҳамон бозӣ ҳам ба фоидаи Хуҷанд 3-1 хотима ёфт. умуман мо солҳои охири рақобатҳои байни худии ин ду дастаро ба хотир орему варақгардон кунем омори бозиҳои байни худиро, пас дида мешавад ки бори охир футболбозони дастаи барқчӣ 14 августи 2016 тавониста буданд
хуҷандро шикастанд. Бо ҳисоби 3-2 дар ҳамон бозӣ онҳо зафар ёфтанд. вайронштайни қоидаи бозиро мо шумо дидем. ҳоло саҳнаи такрории ҳамон ҳолат барои мо пешниҳод мешавад. Меҳрон Мадаминов қоидаи бозиро вайрон кард дар ҳамон ҳолат. Сергей Сканян дар назди тӯб аст. инак ирсоли тӯб аз сӯи ӯ партофти нисбатан беҳтар назар ба ирсоли қаблие ки аз канори рост Фирӯз Қараев дошт. тӯб аз майдон берун шуд. Шӯрат Элмуродов паси ӯ ба хати ҳамла. инҷо мубориза давом дорад. ва тавре мо шумо мебинем ишора ба он аст ки тӯб аз бозигари дастаи хуҷанд аз майдон берун шудааст. дар лаҳзаи охир воқеан дида мешавад ки бо вуҷуди талошҳои худ Сергей Сканян тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист, зеро бо як пояш кӯшиш кард тӯбро дар майдон нигоҳ дорад, аммо баъдан ба пои дигари ӯ тӯб расида аз майдон берун баромад. Элмуродов инҷо паси додаи ӯро Муҳаммад Камол зуд бартараф кард ва робита байни бозигарони дастаи хуҷанд бо ҳамин қатъ шуд. ва бибинед чӣ гуна бозигари дастаи Барқчӣ дар ин лаҳзаҳо фишор меорад ба футболбози ҳариф. ва фикрам вайронштайни қоидаи бозиро ба эътибор гирифтанд доварон, вагарна ҳолате ки дифоъгари дастаи хуҷанд танҳо боқӣ монда буд зидди бозигари ҳариф, мо дидем чӣ тавр фаъол аст футболбози дастаи Барқчӣ дар хатти ҳамла Фредерик Асанте ва чӣ гуна фишор меорад. ин лаҳзаҳо акнун хуҷанд боз ҳам зиёдтар ташаббускор аст дар рафти бозӣ ва вазъияти хатарноки навбатӣ ҳам бо иштироки онҳо метавонад ба миён ояд агар аз вазъияти стандарти дурусттар истифода баранд. ирсоли тӯб на он қадар партофти хуб ва бозигарони дастаи Барқчӣ ин ҳолатро бартараф карданд. Дарҳол ирсоли тӯб ба самти Азизбек Далиев аст ва тавре мо мебинем ин футболбоз дар мубориза бо Фирдавс Абдусалимов беҳтар худро нишон дод. хуб, довар ишора мекунад ки на, чизе нест. Муҳаммад Камол инҷо кӯшиш кард ки тӯбро ба футболбози дастаи хуҷанд зада аз майдон берун кунад, аммо комёб нашуд. ва довар ҳоло ишора бар он дорад ки каме бояд биистанд то ин ки ӯ аз аҳволи Далиев бохабар шавад. як бори дигар мо шумо мебинем аз ин ҷо беҳтар диданамон мумкин. хуб, мубориза барои тӯб буд. вале мумкин аст ки каме футболбози дастаи хуҷанд дар ҳамон ҳолат ба ҳариф албатта андак бархурд дошт, лек ҷиддӣ набуд. маҳз бо ҳамин сабаб онро ба эътибор нагирифт довар Насрулло Кабиров. аз аут бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад.
тавре дар рафти бозии охири дастаи барқчӣ дида мешавад. инҷо корти зард ба футболбози дастаи барқчӣ Саид Исроил Саидов. дар ин лаҳзаҳо барои мо насаби ӯро каме нодуруст пешниҳод мекунанд. Саид Исроил Саидов аст дар майдон, ки бо рақами 2 бозӣ дорад дар ҳайати дастаи барқчӣ ва дар курсии бозигарони эҳтиётӣ бошад. дифоъгар бо рақами 22 Муҳаммадҷон Орипов ҳаст. хуб, ҳолатро мо шумо мебинем. барои анамин вокунише ки дошт Саид Исроил Саидов инҷо корти зард гирифт аз довар. яъне баъд аз зарбаро задан андаке ба бозигари ҳариф бархӯрд ва довар ин чизро аз мадди назари худ дур накард. Ислом Тошпулотов барои иҷрои зарбаи стандартӣ ҳоло тайёрӣ мебинад. ирсоли ӯро мебинем. партофт албатта чандон бад набуд. дар қабати дуюм бозигари дастаи Хуҷанд бартарӣ пайдо кард, зарба ҳам зад, вале комёб нашуд. як бори дигар ҳолатро дида мебароем. вайроншудани қоидаи бозӣ боз ҳам дар ин ҳолат ба эътибор гирифта мешавад. қоидавайронкуниҳо хело ва хело зиёд аст. Давронҷон Эргашев норозӣ аст бо қарори довар, аммо Насрулло Кабиров бо қатъият ишора мекунад ва инҷо ҳарф мезанад, ки воқеан ҳам ӯ қоидавайронкуниро дид. шояд дар саҳнаи такрорӣ шумо ҳам ба ин чиз дӯстони гиромӣ амин шавед, ки зидди Боатенг Фримпонг қоидаи бозӣ вайрон шуд дар ҳамон лаҳза. масофа дуртар аст то дарвоза. хуб, иҷозат дода мешавад. зарбаро мебинем ва бубинед ки ин чӣ гуна ҳолат буд. аслан ба фикрам ғайриинтизор буд дар ҳамон ҳолат, ки ту ба назди ҳамлагар Фредрик Асанте омад, чунки ин аз ягон нақшаи тарҳрезишудаи аз ибтидо муайян дарак намедиҳад. инҷо офсайд нест аслан. Фирдавс Абдусалимов ки дасти худро баланд мебардорад, ӯ аслан аз дифоъгарони дигари дастаи Хуҷанд дар ҳамон ҳолат қафо монда буд. Ҷовидон Хушвақтов партофти ӯро мебинем ва кӯшиши зарбазании Фредрик Асанте бошад, боз ҳам натиҷа надод. таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳолат. бо қафои пояш хост тӯбро ба дарвоза равон кунад Фредрик Асанте, аммо зарба баланд буд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. ин навбат низ аз сӯи бозигарони дастаи мизбон ва боз як вазъияти стандартии дигар бо иштироки дастаи барқчӣ мо шуморо дар пеш интизор аст. хуб, ҳамин ҳолат тавре мебинед Шуҳрат Шоҳназаров қоидаи бозиро вайрон кард.
инак зарба рости дарвоза аст, аммо дарвозабон дар мавқеи худ устувор буд ва бе ягон мушкилӣ Далер Ҷонбаротов ин ҳолатро бартараф кард. Саид Исроил ба қафо тӯбро бармегардонад. боз як паси дигар ба самти ӯ. тӯб дар майдон боқӣ монд. Парвиз Боқиев кӯшиш кард тӯбро аз майдон берун кунад, аммо комёб нашуд ва боз ҳам дар мубориза футболбозони дастаи Барқчӣ дар маркази майдон кӯшиш карда истоданд пеши роҳи ҳамлаи ҳарифро бигиранд, ҳарчанд ба пуррагӣ ин кор барояшон муяссар нашуд, зеро Хуҷанд тавонист тӯбро ба канори чап барад ва аз он ҷо боз як ҳуҷуми дигар роҳандозӣ кунад. ирсоли тӯб натиҷа надод. ҳоло ҳуҷуми ҷавобии футболбозони дастаи Барқчӣ. хуб, майдон ноҳамвориҳои муайян дорад дӯстони гиромӣ. агар шумо аҳамият дода бошед, вақте пасҳо ба якдигар равон карда мешавад аз сӯи футболбозон, мо тавре мебинем ҳолатҳое ҳаст ки албатта тӯб он тавре ки худи футболбозон мехоҳанд то ба бозигарон рафта намерасанд. фирӯз Қараев аслан дӯстони гиромӣ дар ҷараёни бозии имрӯза тавре дида мешавад дар хати ним муҳофизаи канорӣ бозӣ дорад аз самти рост. ӯ дар баъзе аз бозиҳо қаблан дар канори рости хати дифоъ бозӣ мекард, зиёдтар дар канор буд, вале имрӯз дар канори хати ним муҳофиза аст. ирсоли навбатии тӯб ва Куае Готсон тӯбро ба дасти худ мегирад. Фахриддин Аҳтамов ба ҳайси дифоъгари канорӣ аз самти рост бозӣ дорад, аз самти чап Фирдавс Абдусалимов, дар марказ Давронҷон Эргашев бо ҳамроҳии Парвиз Боқиев. дар бозиҳое ки Даврон Эргашев дар майдон ҳунарнамоӣ накард, яъне баъд аз корти сурх гирифтанаш, мо дар хати дифоъи марказ Девид Мауторро дида будем. тӯбрабои футболбозони дастаи Барқчӣ пас ба канори чап Азизбек Далиев идомаи ҳаракатҳои ӯро мебинем ва рӯбарӯи футболбоз аст, аммо бо ин вуҷуд Азизбек зарба мезанад ва тавре мо мебинем тӯб бо расиш ба футболбози Хуҷанд баргашт. Саидов мубориза давом дорад. футболбозони дастаи Барқчӣ инҷо тӯбро нигоҳ медоранд дар худ ва як зарбаи хатарноки дигар. Фредрик Асанте дар ин ҳолат зарба зад. албатта вазъият мушкил буд барои ӯ, аммо аз ҳамон ҳолати мушкил берун шуда тавонист ин ҳамлагар муқобилияти ҳарифро ҳам пушти сар гузошту сӯи дарвозаи ҳариф зарбаи рост ҳам зад. дар ҳайати дастаи Барқчӣ давоми ду рақобати охир Раҳматшор Аҳмадзода дар хати ним муҳофизаи марказ бозӣ карданаш қобили таваҷҷӯҳ аст дӯстони гиромӣ. агар Меҳрон Мадаминов чанд бозии охир дар канори хати дифоъ бозӣ дошта бошад, ӯ ки аслан ҳамлагари канорӣ ва ним муҳофизатгари канорӣ аст, ин чизро мо дида истода бошем. пас барои худи Раҳматшор Аҳмадзода ки аслан дифоъгар аст, баъзан вақт дар канор, баъзан вақт дар марказ бозӣ мекард, ба хати миёнаи майдон гузаронида шуданаш низ як рӯйдоди қобили таваҷҷӯҳ аст дар ҳайати дастаи Барқчӣ. ва албатта мураббиён хусусиятҳои дигари футболбозонро ҳам мебинанд, кашф мекунанд ва махсусан дар даврони бозӣ карданашон дар ин ё он бошгоҳ зери роҳбарии мураббиён футболбозон метавонанд мавқеъҳои худро дар майдон дигар кунанд, яъне аз дифоъгар ба ним муҳофизатгар, аз ним муҳофизатгар ба ҳамлагар табдил ёбанд ва ё ин ки баръакс аз ҳамлагар ба дифоъгар ё ба футболбози хати миёнаи майдон.
шонси навбатӣ барои бозигарони дастаи Хуҷанд пайдо шуд. Ҳоло саҳнаи такрории онро ба фикрам барои мо пешниҳод мекунанд. Даврон Эргашев ин маротиб сӯи дарвоза зарба мезанад. Бале, маҳз ӯ, аммо Куае Готсен ҳамон зарбаро бартараф карда тавонист. Далиев аз канор гузариши ӯро мебинем. Раҳматшур Раҳматзода тӯб аз даст рафт. Шураб Элмуродов дар ду ҳолат тавонист бо вуҷуди фишори футболбозони ҳариф тӯбро дар худ нигоҳ дорад. Тошпӯлодов, Фирӯз Қараев, Фирдавс Абдусалимов, партофти тӯб ба канори чап. ирсоли тӯбро мебинем ва ин ҳолати хатарнокро акнун Муҳаммад Камол бартараф мекунад. тӯбро аз даст дод. дар лаҳзаи қаблӣ бозигари дастаи Барқчӣ Раҳматшур Раҳматзода ва баъдан ҳуҷуми бозигарони дастаи Хуҷанд ҳам қатъ шуд. охирин бозӣ байни худи ин ду тим, дӯстони гиромӣ, биёед ин ҳолатро аввал бубинем. Фирдавс Абдусалимов меафтад. охирин бозӣ байни худи ин ду даста 6 ноябри 2024 баргузор шуда буд дар ҳамин майдон ва Хуҷанд 2-0 ғалаба кард. Нозим Бобоҷонов голи якумро зад аз пеналти дар дақиқаи 25 ва баъдан дар дақиқаи 57 Артём Сердюк ҳисобро 2-0 кард. ирсоли навбатии тӯб бозигари дастаи Барқчӣ пешдастӣ карду тӯбро аз майдон берун намуд ва баъдан тавре довари канорӣ ишора мекунад. дар ҳамон ҳолат қоидаи бозӣ аз сӯи футболбози Хуҷанд вайрон шуд. хуб, дар бозие ки дар марҳилаи якуми чемпионат буд, онҷо ҳам Артём Сердюк гол зад дар дақиқаи 68 ва он голи ягона буд ки ғалабаи дастаи Хуҷандро дар сафар бар зидди бошгоҳи футболии шаҳри Ҳисор таъмин кард. дастаи Барқчӣ баъд аз оне ки аз идомаи рақобатҳо дар лигаи олӣ дар соли 2018 ҳазф шуда буд, дар соли 2024 баргашт баъд аз 6 сол ва ин тим ҳоло бозам баҳри ба таври доимӣ боқӣ мондан дар лигаи олӣ мубориза бурда истодааст. дар мавсими қаблӣ аз ӯҳдаи ин кор баромад ва ин мавсим ҳам хело хуб рафти рақобатҳоро шурӯъ кард. танҳо акнун садоиште ки довар баланд мешавад. Артём Сердюк норозигии худро пинҳон намекунад аз чунин ҳолате ки ба миён омад.
Шуҳрат Элмуродов. Пас ба канори рост. Фахриддин Ахтамов. идомаи ҳуҷумро мебинем. ирсоли туп вазъияти хатарнок аст ва фурсати бисёр хуби навбатиро боз ҳам бозигарони дастаи Хуҷанд истифода карда наметавонанд. мухлисоне ки ба варзишгоҳи Спартак ташриф оварданд барои мо як бори дигар онҳоро нишон медиҳанд. лаҳза ба лаҳза онҳо зиёдтар дастаи Хуҷандро бо дастгириҳои худ ба пеш албатта равон карда истоданд. Меҳрон Адаминов дар лаҳзаи қаблӣ тӯбро аз майдон берун карда буд. Инак аз вазъияти стандартӣ партофти тӯб аз сӯи футболбозони дастаи Хуҷанд ҳеҷ натиҷае намедиҳад. мубориза давом дорад. Фредрик Асанте дар рақобат бо ду футболбози ҳариф тавонист тӯбро бигирад ва футболбозони барқчӣ инҷо кӯшиш доранд то ин ки ҳуҷуми худро давом диҳанд, аммо як қоида вайронкунӣ чунин имконро барои онҳо аз байн бурд. вазъияти стандартии навбатӣ бошто ки футболбозони дастаи Хуҷанд. ҳоло мебинем ки ин маротиб чӣ гуна аз вазъияти стандартии онҳо истифода мебаранд. Ислом Тошпулодов дар назди тӯб. партофти тӯб натиҷа надод. тӯб ба девори дифоӣ расида баргашт. Инак ирсоли дуюм ва зарба иҷро шуда баландтар аст. 5 дақиқа вақт дӯстони гиромӣ илова шуда истодааст. зарбаи қаблӣ бениҳоят қавӣ буд. тӯб ба Азизбек Далиев бархӯрду баргашт. ҳоло аз аҳволи ин футболбоз бохабар мешавад довар.
خب باز هم ویران شدن قاعده بازی رو ما میبینیم. این نوبت اتین اونانا ژایروس لاندری دفاعگری دسته برقچی قاعده بازی رو ویران کرد. ирсоли тӯб инҷо натиҷа надод. далиев наметавонад ки ба пуррагӣ фирор кунад аз футболбозони ҳариф ва инҷо акнун зарбаи навбатӣ иҷро шуда хело ҳам қавиву ноаниқ аст. ислом тошпулодов зарба зада буд. фурсати бисёр хуб барои бозигарони дастаи барқчӣ ва бубинед ки чӣ гуна фредрик асанте барои худ метавонад имконият ба миён орад. аслан ин футболбоз дар ҷараёни бозии имрӯза аз зумраи фаъолтарин бозигарон дар ҳайати дастаи барқчӣ аст. пеналтиро маҳз ӯ ба вуҷуд овард ва ду имконияти дигар бо талошҳои бевоситаи ӯ барои дастаи барқчӣ муҳайё шуданд. сонияҳои поёнӣ дақиқаи панҷуми иловашуда ҷараён дорад. саид исроили саидов боз тӯбро ба хати ҳуҷум равон кард, аммо маълум буд ки асанте бо сабаби дар ҳолати офсайд буданаш барои тӯб мубориза бурда наметавонад. садои хуштаки довар баланд шуд. дӯстони гиромӣ, нимаи якум ҷанбаст мешавад. барқчӣ тавре мо шумо мебинем дар рафти ин бозӣ ҳоло баъд аз хотимаи нимаи якум пешсаф аст, аммо рӯйдодҳои муҳим, лаҳзаҳои ҷолибтарини бозӣ фикр мекунам дар пеш мо шуморо махсусан дар қисми дуюм интизоранд. ҳоло танаффус дӯстони гиромӣ баҳсу мунозира зиёд аст, лек фикр мекунам боз ҳам ором шудани даста лозим ва дар қисми дуюм мо интизори рақобати бисёр хубу хотирмон ҳастем бо иштироки онҳо. каме танаффус мекунем ва баъдан бармегардем.
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، ما برمیگردیم برای انعکاس قسم دوم رقابت با اشتراک دسته‌های خوجند و برقچی. این ورزشگاه اسپارتاک شهر خوجند است. بعد از خاتمه نیمه یکم در رقابت بین این دو دسته حساب 0-1 است و دسته برقچی بر عوض گلی که از پنالتی عزیزبک دلیف به هدف رساند در جریان قسم یکمی رقابت به پیش برآمد. اینجا برخوردی فوتبالبازان رو می‌بینیم. داور چی اشاره می‌کند؟ چیزی نیست. حالا نصرالله کبیرов خاموش است. دوستان گرامی، فوتبالبازان دسته خوجند باشد او رو این لحظه ها البته گایوتا گرفته بودند و طور دیده می شود داور حاضر نیست که پنالتی تعیین کند در این مورد. خوب میدونید توپ رو گذراند از بازیگری حریف فردوس عبدالسلیمов، ولی چنین به نظر رسید که خودی او رفته به فوتبال بازی حریف برخورده ایستاده است. اما ور هست، حتما دیده میبرند این حالت رو. گل یگانه در دقیقه 11 طور گفتیم از سوی عزیزبک دلیف از پنالتی به هدف رسانده شد. در آغاز قسم دوم یگان تغییرات دیده نمی شود و بیاید یک بار دیگر من حیاتوی هر دسته رو به خاطر آورم برای شما دوستان گرامی. دلیر جان براتوف در خط دروازه دسته خوجند است. فوتبالبازان خط دفاع پرویز بوقیف و دوران ارگاشف در مرکز، فردوس عبدالسلیمov و فخرالدین احتمov از دو کنار، شهرت المرودov، شهرت جان شاهنظرov، اسلام جان تاشپولاتov، سرگئی сканян و فیروز قرائف در خط نیم محافظه هستند. حملهگری مرکزی ارتیوم سردیوک، سرمربی رستم خوجاєв. در جایگیری شوی در مجموع 4-5-1. خوب ما و شما تکراری همون حالت رو میبینیم. از مهران مدامینов توپ رو گذراند فردوس عبدالسلیمov و بعدا رفت و با بازیگری دیگری دسته برقچی برخورد با محمد کمال. در خط دروازه دسته برقچی کوای گوتسن است. حالا در دست خود داور کارت زرد دارد و با کی آن رو نشان داد؟ با اسلام تاشپولاتov دوستان گرامی. خوب در خط دفاع دسته برقچی سعید اسرائیل سعیدов، محمد کمال، اتین اونانا ژای русландри، مهران مدامینов بازی دارند. نیم محافظتگران موسی قهارов، رحمتشور احمدزاده، боатенگ фримпонг، عزیزبک دلیف و جاویدان خوشوقتov هستند. حملهگر یگانه فردریک اسانته است که بعضن وقت با او جاویدان خوشوقتov، بعضن وقت عزیزبک دلیف کمک کرده ایستادند و همچنین با فردوس عبدالسلیمov کارت زرد نشان داده شد. گروه مخلصان اشدی دسته خوجند شهر خوجند دوستان گرامی که عقابان ساحل رودسیر نام دارند خیلی فعالند در رفتی بازی امروزه. من در بازی خانگی حتما فعالی مخلصان این تیم رو میبینیم و موسم گذشته ضمن برگزاری آزمون بهترین مخلصی سال آنها زینه سوم رو گرفته بودند. رقابت بسیار هم تیز و تند و پرشدت در همین لحظه ها دیده شد. ارسال توپ به کنار راست، پرتافتی نوبتی نتیجه نمیدهد و بازیگران دسته برقچی اکنون امکان پیدا میکنند که به عکس الهجوم فرار کنند. توسط کنار چپ فرصت پیدا نشد اینجا و عزیزبک دلیف افتید در همان حالت. خب همچنین قاعده بازی رو هم ویران کرد او. سرمربی دسته برقچی طور گفتیم الفبک بیراموف است و در حیات این تیم هم در آغاز قسم دوم دیگرگونی دیده نمی شود. خوجند فشار را زیادتر میکند. سعید اسرائیل سعیدov پرتافتی تو به سوی او و اینجا در این حالت دروازه‌بان توانست که وضعیت رو برطرف کند. دوران ارگاشف خیلی هم پیش می آید. در نیمه یکم امکانیت ها بود برای دسته خوجند، مخصوصا از وضعیت استانداردی وقتی پرتافت توپ رو دیدیم. دو بار فرصت شد برای دوران ارگاشف. یک ضربه او کمی بلند بود ولی ضربه بعدیش که راست بود دروازه‌بان برطرف کرد. اینجا در این مبارزه دوران ارگاشف و دروازه‌بان ببینید که
чӣ гуна аз ин ҳолати мушкил берун шуданд, аммо барои Далерҷон Баротов бисёр мушкил буд дар лаҳзаи қаблӣ. зери фишор қарор гирифт Фредрик Асанте, ки дар ҳафти нимаи якум фаъолтарин бозигари дастаи Барқчӣ буд. То ба охир барои баргардонидаи тӯб мубориза бурд. Абдусалимов, паси ӯ дарвозабон инҷо пештар мебарад ва танҳо назорат мекунад, ки чӣ гуна тӯб аз майдон берун шуда истодааст. Эргашев, Шурат Элмуродов, Ислом Тошпулодов, партофт ба канори рост. тавсии канори рост ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷанд бояд давом ёбад. Фахриддин Аҳтамов, паси бисёр хуб. идомаи ҳамларо мебинем ва ин ирсоли тӯб натиҷа надод. Этьене Онана Жанрус Ландри ҳолати қаблиро бартараф кард. инҷо акнун тавре мо шумо мебинем ин ҳолатро дифогари дастаи Барқчӣ бартараф мекунад. албатта мумкин буд ки ӯ иҷозат диҳад то дарвозабон ба тӯб расад, вале Мусо Қаҳоров чунин накард ва худаш ташаббусро ба даст гирифт дар ҳолати қаблӣ. аз ибтидои қисми дуюм футболбозони дастаи Хуҷанд албатта бо рӯҳияи дигар вориди майдон шуданд ва онҳо зиёдтар барои ба вуҷуд овардани вазъиятҳои хатарнок, имкониятҳои хуби голзанӣ акнун мубориза мебаранд ва тавре мо мебинем албатта дар ҳисоб қафо мондан онҳоро ба ин чиз водор мекунад, ки зиёдтар мубориза баранд ва имкониятҳои хуберо барои худ дар хатти ҳуҷум ба вуҷуд доранд. Фредрик Асанте пас ба марказ, Мусо Қаҳоров мубориза бурд, ҳамчунин Раҳматчо Раҳматзода ва онҳо дар якҷоягӣ инҷо тӯбро бармегардонанд. Раҳматчо пас медиҳад ба канори рост, пас ба марказ, аз дур зарбаи задаи бозигари дастаи Барқчӣ дар ин ҳолат ягон хавфу хатарро ба миён наовард.
باز یک مورد دیگره که قاعده بازی ویران می شود بالاتر ما و شما دیدیم. از سوی فوتبالبازان دسته خوجند باز یک قاعده ویرانکنی دیگر در لحظه به هجوم گذاشتنشان اینجا دیده شد. دو تغییرات در حیاتی دسته خوجند دوستان گرامی. پول کامولافه و باهیرجان سنگینبویف به میدان میبرند. از میدان گرفته میشد پرویز باقیف و جای دیفوگر به میدان شون پول کامولافه به میدان میبرد. و وضعیتی خطرناک است در این حالت. ما و شما طوره میبینیم. به هر حال افساید به قید گرفته شد اما هجومی بسیار خطرناکی دیگر باشد که بازیکن دسته برقچی به میان آمد. فیروز قرایف باشد از میدان گرفته شد و به جای او به میدان باهیرجان سنگینبویف برآمد. دو تغییرات در حیاتی دسته خوجند. طی بازی اخیر سرمربی دسته خوجند شون پول کامولافه رو در حیاتی احتیاطی نگاه می‌دارد. بعدا در هفته قسم دوم این فوتبالبازی نیگریایی به میدان میبرد و برای بهتر شدن نتیجه دستش سهم خود را میگذارد. از جمله در بازی با هولبوک از کرسی بازیگران احتیاطی به میدان برآمده در پیروزی نهایی دستش سهم گذاشت. او گل غلبه آور را در دقیقه 74 از او به هدف رساند. شهرت المرادف پس به کنار چپ توپ در میدان نگاه داشته شد. سرگئی اسکانیان وسام شهرت المرادف ارسال توپ به سوی او اینجا نتیجه نمیدهد. اسلام تاشپولودов المرادف اینک ارسالی نوبتی شهرت به کناری راست باهیرجان سنگینبویف پس به قفا باز توپ را به او برگردانیدند. ارسالی توپ رو میبینیم بسیار هم خوب. فرصت هست ضربه اجرا میشود اما به نهایت بلند. اسلام تاشپولودов در این حالت ضربه رو خیلی هم بلند و نوانیق زد. شهرت المرادов اویسا توپ رو بعد از ارسالی همدستش با او روان کرد اما طور دیدیم تاشپولودов ضربه رو بلند و نوانیق اجرا میکند. اینک تغییرات در حیاتی دسته برقچی دوستان گرامی سعید اسرائیلی سعیدов از میدان گرفته شد رقم 2 و به جای او به میدان برآمد از کرسی بازیگرانی احتیاطی بازیگری رقم 4 قمریدین غفارزاده. فردریک اسانته پس به قفا موسی قهاروف گزارشی او را میبینیم اما پیشروی او گرفته شد. المرادов پس به کنار چپ پول کامولافه نه گذاشته نتوانست اینجا از محمد کمال اما بعد مبارزه برد و توپ را برگرداند به خود. پول کامولافه به کنار پس میدهد. شهرت المرادов پسی او و توپ از میدان بیرون شده ایستاده است. اینجا یگان قاعده ویرانکنی نیست میگوید داور. اینجا ارسال‌های توپ طور ما و شما دیده ایستادیم نتیجه نمیدهند. در این حالت باز هم افساید.
ба қайд гирифта мешавад, зеро футболбози дастаи Барқчӣ дар ҳолати нобозӣ буду, баргашта омад ва тӯбро гирифт ки ин чизро ба эътибор гирифтанд. вазъияти хатарнок метавонист ба миён ояд баъд аз хатое ки бозигари дастаи Барқчӣ дошт. боз як ирсоли дигар, дарвозабон инҷо тӯбро дошта наметавонад. Абдусалимов аз дур зарба мезанад ва тӯб бо расиш ба бозигари дастаи Хуҷанд. тавре мо мебинем самти худро каме дигар кард. як бор дигар таваҷҷӯҳ кунед ба ин зарба. Артем Сердюк ҳатто метавонист тӯбро қабул кунаду баъдан ҳуҷумро боз давом диҳад, аммо комёб нашуд. партофти навбатӣ хело ҳам баланду ноаниқ аст. полка мулафе то ба охир ҳарчанд талош мекунад, аммо комёб шуда наметавонад ва Меҳрон Мадаминов тавре мебинед дар ин гуна ҳолатҳо муборизаи хуб бурда истодааст. Меҳрон аз ҳайати дастаи Истиқлол ба тими Барқчӣ иҷора омадааст. агар дар аввал дар хати ҳуҷум бозӣ мекард, инҷо гузариши навбатӣ бисёр ҳам хубу хатарнок аз канори чап ва боз як шонси дигар, зарбаи бисёр ҳам олӣ аз сӯи Шуҳрат Элмуродов, аммо ин зарба бартараф мешавад. ду ҳуҷуми бисёр хатарнок бо иштироки футболбозони дастаи Хуҷанд дар ин лаҳзаҳо. биёед бубинем гузариши Сергей Сканянро. аз ҳамин гуна гузариши ӯ дар бозии муқобили Ҳулбук боиси голи ғалабаовар шуда буд ва баъдан зарбаи задаи Шуҳрат Элмуродов. футболбозони дастаи Барқчӣ ин ҳолатро бартараф мекунанд, вале зуд тӯб ба ихтиёри бозигарони дастаи мизбон гузашт. аз дур як зарбаи дигарро мебинем. Сергей Сканян инҷо зарба зада истодааст ки каме ноаниқ ҳам ҳаст. фишори ҳадди аксарии бозигарони дастаи Хуҷанд дар ин лаҳзаҳо Барқчиро маҷбур кардааст ки ба пуррагӣ ба хати дифоъ нишинад ва воқеан ҳам фишор хело зиёд аст аз сӯи футболбозони дастаи Хуҷанд дар ҳамин лаҳзаҳо. якам дастаи онҳо андаке осеб гирифтааст ва инак тӯба аз майдон берун карда мешавад то ин ки ба футболбози дастаи Хуҷанд кӯмаки тиббӣ расонида шавад. ин лаҳзаҳо дӯстони гиромӣ, акнун мо дар ҳайати дастаи Барқчӣ се тағйиротро мебинем.
аз майдон гирифта мешавад. Рақами 10 Азизбек Далиев, ба ҷои ӯ рақами 17 Меҳрубон Ҳамидов мебарояд. ҳамчунин барои баромадан ба майдон Дубир Амин рақами 21. ва боз як футболбози дигар тайёрӣ дида истодааст, рақами 63 Раҷабов. Фредрик Асанте аз майдон гирифта шуд дӯстони гиромӣ, ба ҷои ӯ рақами 63 Шерзод Раҷабов баромад. имрӯз хело муборизаи зиёд бурд ин футболбоз дар майдон ва акнун ҷои ӯро аслан дар хати ҳуҷум Дубир Амин мегирад. Шерзод Раҷабов ҳам метавонад дар хати ҳуҷум фаъол бошад. ӯ аслан ба ҷои Азизбек Далиев бозӣ мекунад, яъне ӯ ҳам суръати баланд дорад. Ҷовидон Хушвақтов майдонро тарк кард, ба ҷои ӯ Дубир Амин акнун бозиро давом медиҳад. дар ҳати дастаи Хуҷанд бошад Бежан Нишонбойзода ба ҷои Шуҳрат Шоҳназаров вориди майдон шуд. 3 тағйирот дар Хуҷанд, 4 тағйирот дар Барқчӣ то ҳамин лаҳза ба қайд гирифта шудааст. вазъияти хатарнок метавонист ба миён ояд дар ин ҳолат, аммо Шерзод Раҷабов то ба охир бовар накард ки ба тӯб рафта расиданаш мумкин аст дар ҳамон ҳолат. ирсоли тӯб ба канори чап. хуб, боз ҳам чизе нест, мегӯяд довар. ягон қоида вайронкунӣ дида нашуд аз сӯи Насрулло Кабиров дар ҳамин ҳолат. ҷои ёдоварист ки дӯстони гиромӣ бозиҳои даври 11-уми Лигаи Олӣ, инҷо мо шумо такрори ҳамин ҳолатро мебинем, имрӯз шурӯъ шуданд ва пагоҳ дар ҳамин майдон Эсхата бо Истиқлол бозӣ мекунанд. рӯзи 26 апрел ҳамчунин дидори дастаҳои Равшану Ҳулбук ҳам бояд баргузор шавад дар Кулоб Арена. апрел моро ду бозии дигар интизор аст, Ҳосилот Панҷшер ва Истарафшану Вахш. вазъияти хатарнок аст дар ин ҳолат. Шерзод Раҷабовро бубинед ки чӣ гуна зарбаро баланду ноаниқ мезанад. хуб, дидори Истарафшану Вахш дар варзишгоҳи марказии шаҳри Истарафшан баргузор мешавад ва барномаи рақобатҳои даври мазкурро бозии дастаҳои Регартадас ва клуби марказии варзиши Артиш ҷамъбаст мекунад. рӯзи 28 апрел дар шаҳри Турсунзода ин бозӣ сурат мегирад. ирсоли тӯбро дидем. Пол Камолафе бисёрам хуб, аммо пешироҳи ӯ гирифта шуд ва ӯ афтид дӯстони гиромӣ. аммо садои шуд ки довар боз ҳам хомӯш аст дар ин гуна маврид ва мо агар шубҳае пайдо шавад ҳатман боз хоҳем дид ки аз ҳуҷраи ВАР ба Насрулло Кабиров дар тамос мешаванд ва вобаста ба ҳамон ҳолат ба ӯ албатта гузориш хоҳанд дод. вале тавре Насрулло Кабиров ишора мекунад чизе нест онҷо. Шурат Элмуродов. на, инҷо паси ӯ нагузашт ва бозгари дастаи Барқчӣ ба пурагӣ ба хати дифоъ нишаста танҳо дар аксулҳуҷумҳо бахти худро ҷӯё шуда истоданд, аммо фурсатҳо ҳам барои ба аксулҳуҷум гузаштан пайдо нашуда истодааст. Хуҷанд бошад фишорро зиёд мекунад.
ва инҷо акнун партофти навбатӣ ҳам чандон хуб набуд. тӯб аз майдон берун шуд. ҳолати мазкурро як бори дигар мебинем. на, инҷо медонед чизе нест. Онана Этьене Жандрус Ландри ҳолатро бартараф кард ва баъдан Полка Молафе ба ӯ бархӯрд. Рами Дубин паси ӯ, аммо инҷо Раҳматшо Раҳматзода аввал тӯбро аз даст дод бо ёрии ҳамдастааш. тӯб баргардонида шуд ва аут ба фоидаи дастаи барқчӣ аст. зуд аз аут тӯб ба бозӣ дароварда мешавад. Рами Дубин на, тӯб аз майдон берун баромад. он тағйиротҳое ки дар ҳайати дастаи барқчӣ шуд, махсусан дар хатти ҳамла ба ҷои Далиев ба майдон баромадани Шерзод Раҷабов ва ба ҷои футболбози дигари хатти ҳуҷум вориди майдон шудани Рами Дубин, яъне ба ҷои Фредрик Асанте вориди майдон шудани ӯ, ин айнан тағйиротҳое аст ки вобаста ба услубу шакли бозие ки он ду нафар қаблан доштанд. ва ин гуна тағйиротҳоро мо дар бозии қаблии дастаи барқчӣ ҳам медидем. дар ин байн бозигарони дастаи Хуҷанд дар ҳол як аксулҳуҷуми бисёр сареро роҳандозӣ карданд, аммо ба бозигарони дастаи барқчӣ муяссар шуд ки ҳолати қаблиро бартараф кунанд. Элмуродов партофти тӯб аз сӯи ӯ ва инҷо ҳисоб дӯстони гиромӣ баробар мешавад ва тавре мо шумо мебинем Давронҷон Эргашев ҳисобро баробар мекунад. зидди чунин дастае ки дар ҳайати худ бозигарони ботаҷриба дорад ва ҳамзамон бо ин метавонад дар вазъиятҳои стандартӣ бисёр хатарнок бошад. ба пуррагӣ ба хатти дифоъ нишаста бозӣ кардан чандон оқибати хуб надорад. ва мо дар мисоли ҳуҷумҳои пайдарҳаму зиёди дастаи Хуҷанд дида истодаем ин чизро ва инак ҳисоб дӯстони гиромӣ баробар мешавад. ирсоли тӯб аз сӯи Шӯҳрат Элмуродов бисёр партофти хуб аст. як бори дигар метавонед бубинед рост ба сари ҳамдастааш ва худи Даврон Эргашев ҳам дар ин ҳолат дуруст мавқеъ гирифту зарба зад. садоқати худро бори дигар ба дастаи Хуҷанд бо ишора ба рамзи ин тим дар пироҳани дастааш нишон медиҳад Давронҷон Эргашев. роҳи ӯ дар футболи тоҷик маҳз аз ин бошгоҳ дар сатҳи касбӣ албатта оғоз шуд. ба Регартадаз омад дар соли 2008, баъдан боз дар ҳайати дастаи Истиқлол буд. сипас муддати тӯлонӣ мо Даврон Эргашевро дар бошгоҳи хориҷи кишвар дидем ва ӯ дар нимаи дуюми мавсими гузашта ба ҳайати дастаи Хуҷанд баргашту фаъолияти худро боз дар ин тим аз нав ба роҳ монд. ҷои ёдоварист ки ӯ қаблан дар соли 2019 ҳам ба бошгоҳи мазкур баргашта буд. Мусо Қаҳоров аз канор гузариши ӯ, аммо пешроҳи ин партофтро Даврон Эргашев мегирад. дар хориҷи кишвар зиёдтар дар бошгоҳҳои кишварҳои Қазоқистон ва Узбекистон бозӣ кардааст. ҳамчунин як муддат дар дастаи Габалаи Озарбойҷон ҳам буд ин футболбоз. дар тими миллии кишвар ҳам яке аз бозигарони собиқадор аст Даврон Эргашев. дар 72 бозӣ иштирок карда 8 гол задааст ӯ. ирсоли тӯб дарвозабон тӯбро бо мушташ зада аз ҷаримагоҳ берун кард. фаъолии футболбозони дастаи Хуҷанд бошад давом дорад. силсилаи ҳуҷумҳои хатарнок яке паси дигаре бо иштироки онҳо ба миён омада истодааст ва бо чунин услуб албатта дер ё зуд онҳо комёб шуданашон ҳам мумкин аст. Полка Молафе ирсоли тӯбро мебинем. ин ҳолат бартараф шуд ва ҳамзамон бо ин офсайдро ҳам ба эътибор мегирад довари канурӣ.
мусо қаҳоров аз футболбози дастаи хуҷанд дар ҳолати қаблӣ тӯбро гирифт. Рами Дубин меафтад ин футболбоз ва акнун довар қоида вайронкунии маҳз легионери африқоии дастаи барқчиро ба эътибор мегирад. Даврон Эргашев тӯбро дур карда аз назди ҷаримагоҳ. Футболбозони дастаи барқчӣ дар маркази майдон мубориза бурда истоданд. Элмуродов паси ӯ ба ҳамдасташ ва идомаи ҳуҷумро метавонистем бубинем, аммо Боҳирҷон Сангинбоев афтид. хеле муборизаи хуб мебарад Артем Сердюк ва партофти тӯб ба сӯи ӯ. дар ду бозии охир тавре гуфтем ин бозигар ба дарвозаи дастаи барқчӣ гол задааст дар мавсими гузашта. ва албатта аз пайи он аст ки дар мавсими кунунӣ ҳам ба задани гол комёб шавад. нимаи дуюм пур аз мубориза аст бо иштироки бозигарони ҳар ду даста ва як рақобати тезу тундеро мо дар маҷмӯъ бо иштироки футболбозони ҳар дуи ин дастаҳо дида истодаем. ирсоли навбатии тӯб ва бисёр ҳолати мушкил, аммо Куае Готсон аз уҳдаи бартараф кардани ин ҳолат мебарояд. таваҷҷӯҳ кунед бори дигар. тӯб баъд аз он ки Куае Готсон баргардонд ба ҳамдастаи ӯ Онана Этьене Жандрус Ландри каме бархӯрд. зарба иҷро кардаи бозигари дастаи барқчӣ дар ҳолати қаблӣ ба футболбози ҳамдастааш бархӯрд. Меҳрон Мадаминов инҷо акнун ба ҳуҷум пайваст мешавад ва Далер Баротов тавре мо шумо дидем ин ҳолатро бартараф карда натавонист. андаке барои ӯ низ ноқулай буд. ирсоли тӯб натиҷа надод. аз нав боз як бори дигар тӯбро ба бозӣ медарорад Меҳрубон Ҳомидов. даҳаи охири бозӣ дӯстони гиромӣ аллакай оғоз шудааст. муборизаи бисёр ҷиддӣ ва рақобати тезу тундро имрӯз мо бо иштироки ин ду даста дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд дидем.
Меҳрон Адаминов зарбаи бисёр хуб аз сӯи ӯ дар ин ҳолат. тавре мо шумо мебинем Меҳрон интизор шуд ва албатта эҳсос кард ки ту ба ҳамин нуқта омаданаш мумкин. тавре гуфтем ӯ аслан ҳамлагар аст ва қаблан дар ҳайати дастаи мунтахаби олимпии кишвар дар дастаи Истиқлол зиёдтар мо ӯро дар хати ҳуҷум медидем. баъз ҳамон нуқта зарба зад, аммо тавре дида шуд каме баландтар. инак ба ҳуҷум гузаштани Меҳрон тӯли дақиқаҳои охир дида мешавад дар ҳайати дастаи Барқчӣ, яъне ӯро аз канори чапи хати дифоъ ба хати ҳуҷум гузаронидан. ирсоли тӯб дида шуд, довар чӣ ишора мекунад? ҳоло мубориза давом дорад. тӯб аз майдон берун шуда буд ва зарбаи кунҷӣ ишора дорад довари марказ. як бори дигар мебинем давои футболбозони дастаи Хуҷанд барои ин аст ки инҷо расиши тӯб ба даст буд. медонед инҷо воқеан тӯб ба даст нарасидааст. агар расида бошад ҳам баъд аз расиш ба пой буд, дар ин гуна маврид табиист ки пеналти гузошта намешавад. як бори дигар ҳамин ҳолатро мо шумо мебинем. бале, тӯб аввал аз байни пойҳои Камол гузашт, Муҳаммад Камол гузашт ва баъдан мо шумо шоҳиди ҳолати шояд расиш ҳам дар саҳнаи такрорӣ дида нашуд. дӯстони гиромӣ, яъне расиши тӯб ба дасти бозигари дастаи Барқчӣ. инҷо бархурди ҷиддӣ аст ва каме осеб мегирад дарвозабон Куае Готсон. Шон Пол Камолафе барои тӯб талош кард то ба охир мубориза бурд бо дарвозабони ҳариф, аммо тавре дида шуд. дар ҳамон ҳолат мо қоида вайронкуниро аз сӯи ин бозигар дидем. як бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем, ирсолҳои воқеан бисёр хуб дорад Шуҳрат Элмуродов ва партофти навбатии ӯ бубинед ба чӣ оварда расонд. дар ҳайати дастаи Барқчӣ футболбози панҷумам иваз шуд. ҳамон ҳолати баҳснокро як бори дигар барои мо нишон медиҳанд ва худатонам метавонед бубинед ҳар дасти худро дар қафо нигоҳ медорад Муҳаммад Камол. аз майдон гирифта шуд бозигари рақами 14 Мусо Қаҳоров. фаъолии мухлисони дастаи Хуҷандро мо шумо дида истодаем. бояд таъкид кунам ки дӯстони гиромӣ, ҳафтаи ҷорӣ мулоқоти ғайринавбатии фаъолони гурӯҳи мухлисони ашадии дастаи Хуҷанд баргузор шуд ва боз ҳам мо тавре мебинем онҳо хело фаъолона дар рафти бозӣ, махсусан дар бозиҳои хонагӣ дастаи худро дастгирӣ мекунанд. инҷо зарбае аз масофаи дурзадаи бозигари дастаи Хуҷанд тавре мебинед натиҷа намедиҳад. аз ҳайати эҳтиётии дастаи Барқчӣ дар лаҳзаи қаблӣ ба ҷои Мусо Қаҳоров Орёнмеҳри Нуриддин баромадааст, агар хато накунам, зеро чанд лаҳза пештар аз ин дида шуд ки бозигари рақами 7 дар майдон аст.
абдусалимов натавонист ки аз байни ду футболбози дастаи барқчи тӯбро гузаронад ва инҷо вайрон шудани қоидаи бозӣ корти зард ба Шӯҳрат Элмуродов. як бор дигар бояд бубинем воқеан Ориёмеҳри Нуриддин ба майдон баромадааст ва барои ҳамин қоида вайрон кунем ба Шӯҳрат Элмуродов корти зард нишон дод довар. аут ба фоидаи дастаи барқчи аст. дар маркази майдон футболбозони барқчи тӯбро аз нав ба худ баргардониданд. хуб, то ҳамин лаҳза дӯстони гиромӣ дар ҳайати дастаи барқчи аллакай 5 тағйирот шудааст. дар ҳайати дастаи Хуҷанд бошад мо 3 тағйиротро дидем. боз 2 нафари дигар мумкин аст аз ҳайати эҳтиётӣ ба майдон барояд. инҷо Пол Камолафе чӣ гуна имконият буд барояш. дарвозабон ва дифоъгар ба якдигар халал расонидан аз ҳайати дастаи барқчи дар ҳолати қаблӣ. ва бубинед аз нав бозигарони дастаи барқчи тавре тӯбро баргардонда истоданд ки қариб буд тӯб боз ҳам ба назди футболбозони дастаи Хуҷанд ояд ва дар ниҳояти кор ҳамин тавр ҳам шуд. албатта қисман ҳайати ҷавон доштани дастаи барқчи таъсири худро дорад, яъне кам таҷриба ҳастанд дар қиёс бо бозигарони дастаҳои дигари лигаи олӣ. футболбозони ин тим аммо дар оғози мавсим тавре ман болотар гуфтам дар маҷмӯъ ҳунарнамоии дастаи барқчи хело хуб аст, зеро аз бозиҳое ки нишон доданд онҳо ҳатто дар рақобати даври гузашта ҳарчанд аз Истиқлол мағлуб шуданд, аммо як бозии бисёр хуб ҳам аз сӯи онҳо дида шуд, махсусан дар нимаи дуюм. барқчи ду бохт дорад, яке аз Эгартад аст дар даври якум ва дигаре аз Истиқлол дар даври шашум. ду ғалаба ва ду мусовӣ ҳам дар ин байн ба қайд гирифта шуд аз сӯи онҳо. Бежан Нишонбойзода аз вазъияти стандартӣ бояд тӯбро ба бозӣ дарорад. ирсоли тӯбро мебинем. инҷо акнун пешроҳии ин партофтро Этьене Онана Ландри Жайрус гирифт. хуб, дастаи Хуҷанд дӯстони гиромӣ токунун мусовӣ надошт дар лигаи олӣ. онҳо 3 ғалаба ва 3 бохт доштанд. агар имрӯз бозиашон мусовӣ хотима ёбад, пас нахустин мусовӣ барои дастаи Хуҷанд дар мавсими кунунии лигаи олӣ хоҳад буд. 6 дақиқа вақт ба қисми дуюм илова мешавад. ба нимаи аввал 5 дақиқа вақт зам шуда буд. аксулҳуҷуми навбатӣ бо иштироки бозигарони дастаи барқчи акнун ба миён меояд, вале онҳо боз ҳам комёб нашуданд. Шерзод Раҷабов тӯбро аз даст дод. Боирҷон Сангинбоев, Артём Сердюк. аз аут зуд ҳамлагари дастаи Хуҷанд тӯбро ба бозӣ медарорад. лаҳзаҳои ҳассос аст дар рафти бозии имрӯза. ҳама чиз мумкин аст дар ҳамин дақиқаҳои иловагӣ дӯстони гиромӣ куллан дигар шавад. абдусалимов ирсоли тӯб ба сӯи ӯ мубориза давом дорад ва футболбозони дастаи барқчи ба дарвозабони худ инҷо кӯмак мекунанд то ин ки ин ҳолат бартараф шавад. як бор дигар биёед бубинем.
خب دوستان گرامی، در پیش ما و شما رو بازی دوری هفتم انتظارند. 2 می شروع میشوند، 4 می جمع بست میگردند. برقچی ضد وحش در سفر باید بازی کند روزی 2 می و دسته خوجند در خانه خود ریگرتاداز رو قبول میکند. روزی 4 می بازی بین خوجند و ریگرتاداز در همین میدان برپا می شود. المرودوف بجان نشان بایزوده با هجوم پیوست میکند فخریدین احتموف رو. ارسالی تو به سوی فخریدین با کناری راست. اینجا مبارزه دوام دارد و بازیگری دسته برقچی توانست از حریف توپ رو بگیرد، اما هر توپی که برطرف کرده میشد از سوی فوتبالبازان برقچی ببینید چگونه آنها رو زود بازیگران دسته خوجند دریافت میکنند و باز هجوم خود رو بر راه میمونند. مقابل دسته خوجند، دسته که موسم گذشته دوم شد در لیگ عالی و همچنین در جام کشور به فینال برآمد، در سفر بازی کرده یک امتیاز گرفتن برای برقچی نتیجه خوبم هست دوستان گرامی. زیرا از روی بازی اخیر توری میبینیم نتیجه بسیار خوب دارد خوجند. در ماه اپریل کاری شاگردانی رستم خوجاєв و مخصوصا این مربی برار گرفت و آنها ناکامی‌هایی که در ماه مارس داشتن فراموش کردند و 3 غلبه پای در هم، 3 غلبه بسیار مهم از سوی آنها به قید گرفته شد، از جمله پیروزی در برابر استرافشان، پیروزی در برابر اسخاتا در 2 دربی، یکی در دربی سوخت و دیگری در شهرآورد خوجند. ارزشی بنیاد کلان داشت، وضعیت خطرناک است و چی فرصت از دست می رود برای بازیگران دسته برقچی. و ما و شما میبینیم که دلیر جان براتوف در حالت قبلی حالت رو توانست که برطرف نماید. حتما صحنه تکراری همون حالت برای ما شاید بعدا نشان داده می شود، ولی در این بین فوتبالبازان دسته خوجند به هجوم گذاشته ایستادند. لحظه پایانی بازی امروزه است دوستان گرامی. طور گفتیم نیمه دوم خیلی هم پرشدت و جالب گذشت. حساسیت در جریان بازی امروزه نگاه داشته می شود. و فوتبالبازان دسته برقچی هم مبارزه بسیار خوب برده ایستادند. رحمتشاه رحمتزاده توپ رو نگاه داشت، پس او شیرزاد رجبوف گزارشی او رو میبینیم با تنهای خودش حرکت میکند، اینجا میافتد و داور ضربه جریمه‌ای تعیین کرده ایستاده است. از کدام نقطه ضربه باید اجرا شود آن رو هم نصرالله کبیروف برای ما و شما دقیق نشان میدهد. شیرزاد رجبوف حالا از جای خود دوستان گرامی برمیخیزد و میدونید این حالت بسیار بحثناک است. سوال اساسی این است که در کجا قاعده بازی ویران شد. فخریدین احتموف ببینید پایش در داخل جریمه‌گاه بود در همان حالت. با فکرم اینجا به دخالتی ور نمی شود. حالا هم در زمین خوابیده است شیرزاد رجبوف. دیوار دفاعی گذاشته می شود از سوی فوتبالبازان دسته خوجند، اما طور من بالاتر اشاره کردم دیده برآمدن این حالت با فکرم در حجره ور دوام دارد و بدون دخالت ور این گونه حالت مشکل رو بها دادن حالا با داوران هم بسیار مشکل است. الکی 6 دقیقه وقتی الوه کرده داور خاتمه یافت، 30 ثانیه باقی مانده بود در حالتی که انمی قاعده ویرانکنی به اعتبار گرفته شد. از روی این صحنه‌های تکراری چون به نظر میرسد که در داخل جریمه‌گاه برخورد بود بین فخریدین احتموف و شیرزاد رجبوف، ولی داور حالت پیشتر از آن رو ممکن به اعتبار گرفته باشد، حالتی که به اندیشه نصرالله کبیروف آنجا قاعده بازی ویران شده بود.
хуб, дар девори дифоӣ 5 футболбоз истоданд. Нафари шашум аз паси онҳо дар замин мехобад то ин ки пеши роҳи зарбаи эҳтимолии заминнокии ҳарифро бигирад. бори дигар таъкид мекунам ки қоидавайронкунии дуюмро не, балки қоидавайронкунии якумро Насрулло Кабиров дар ҳамон ҳолат ба эътибор гирифт. зарбаи ҷаримавӣ вазъияти хатарнок аст. зарба зада мешавад ва тӯб бо расиш ба девори дифоӣ инҷо аз майдон берун шуд. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи барқчӣ. ҳоло довар ишора дорад ки саросема нашаванд футболбозони барқчӣ барои ба бозӣ даровардани тӯб. ва мо шумо такрори ҳамин ҳолатро мебинем. нофаҳмӣ байни футболбозон аст. довар бошад ҳамаи онҳоро ором мекунад ва танҳо акнун иҷозат медиҳад барои ба бозӣ даровардани тӯб. баъд аз хотима ёфтани вазъияти стандартии мазкур ба фикрам садои ниҳоӣ шуда ки доварро ҳам мо шумо мешунавем, чунки дақиқаҳои иловашуда аллакай кайҳо хотима ёфтанд. ирсоли тӯб дарвозабон ҳангоми баромадан аз мавқеи худ чандон бозӣ устувор нишон надод ва бархурди бисёр ҷиддӣ аст байни бозигарон. корти зард ба футболбози дастаи барқчӣ. нисбати Шӯҳрат Элмуродов мо тавре дидем қоидаи бозиро футболбози дастаи барқчӣ вайрон кард ва ба кӯмаки бозигари дастаи мазкур дарҳол табибони даста омаданд. Меҳрон Надаминов буд агар хато накунам дар ин ҳолат бархурд. бале дер кард ва бархурди бисёр ҷиддӣ байни ӯ ва Шӯҳрат Элмуродов дида мешавад. бозигарони дастаи Хуҷанд ва табибони ин тим ишора доранд ба оне ки бояд футболбоз иваз карда шавад ва ҳарчи зудтар. осеб албатта хело ҳам ҷиддӣ ва нигаронкунанда аст. яке аз бозигарони хуби дастаи Хуҷанд метавонад бошад дар тамоми рафти мавсим ва ҳолатро рафта мебинад дӯстони гиромӣ Насрулло Кабиров. инҷо мо тавре мебинем дар ҳолати дигар боз байни футболбозон ҳам ҷангу ҷанҷол ҳаст. дӯстони гиромӣ ва довар баъд аз баргашти худ қарорро дигар мекунад. корти зард бекор ва корти сурх нишон дода мешавад ба Меҳрон Мадаминов. хуб, Мадаминов аз майдон хориҷ шуд, аммо дақиқаҳои иловагӣ ҳам тавре мо болотар қайд кардем кайҳо хотима ёфта буданд ва инҷо акнун тавре дида мешавад. довар бо як нигоҳ ба саҳнаи такрорӣ ба хулосае омад ки инҷо қоидавайронкунӣ арзандаи он аст ки корти сурх нишон дода шавад. бисёр як бозии пуршиддат, рақобати тезутун дар нимаи дуюм бошо ки ҳарду ин дастаҳо дида шуд ва ҳамчунин корти зард ба Даврон Эргашев ҳам нишон дода шудааст. бо ҳамин ин бозии бисёр тезутун ва ҷолиб дӯстони гиромӣ мусовӣ 1-1 хотима ёфт. имрӯз мо як набарди ҳақиқӣ, як набарди футболиро бо иштироки бозигарони ин ду даста дар майдон дидем. ғолиб муайян нашуд, ҳарду як имтиёзӣ гирифтанд. бисёри сипос мегӯем ки тӯлини муддат ҳамроҳи мо будед ва дӯстони азизу арҷманд дар ҳамин ҷо гузориши мустақими мо ҳам аз ҷараёни бозӣ хотима меёбад. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр.
است.